Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ин ҳам бо замон алифбои забони арабӣ аст. Танҳо дар ин ҷо як ишора илова мешавад. Ин ишора забар ном дорад. Бо кадом ҳарфе ки биёяд, бо он ҳарф овози а илова мешавад. Дар ин ҷо нигоҳ мекунем, дар болои алиф забар аст. Мешавад алиф забар а, б забар ба, т забар та, с забар са, ҷим забар ҷа, ҳ забар ҳа, х забар ха, дол забар да, зол забар за, р забар ра, з забар за, син забар са, шин забар ша, сод забар са, зот забар за, утқ забар та, удғ забар за, айн забар а, ғайн забар ға, фе забар фа, қоф забар қа, коф забар ка, лом забар ла, мим забар ма, нун забар на, вов забар ва, ҳ забар ҳа, лом алиф забар ло, ҳамза забар а, ё забар я. Дар ин ҷо ҳамин дарс бе зернавишт оварда шудааст. Пас аз худ кардани дарс худро бисанҷед, ки оё шумо дарсро пурра аз худ кардаед ва ё на. Садақа Аллоҳу алазим.